Гирифти, гуфта чиай? Салом алейкум. Чиро бачо додӣ? Гули. Боли, ман ба сари ту наомад. И чиай? Бигӯ. Нафасат гирифт, гап зад, чиз гирифт, таги дам кард. Боз ман як насаб ба сари ту наомадам. Дигар кас СМС рӯй кард. Ина, салом, ака Ғолиба, қа биёр. Ина. Аҳмадшоҳ кия? Ин ами криса ту. Ман ту даст зоге, ман та рӯзона мегирам. Ман хиласа. Бе пасано ка бе ҳочи. Ина даст. Тамом. Бе хатар. Не, ҳозир ман тамом. Чӣ овардӣ? Чӣ? Лида саб. Лида, атып götür. Мали.